раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Вахш аз рафти корҳои ободониву созандагӣ аз ҷумла ҷараёни асфалтпӯшкунии роҳи аҳамияти минтақавӣ ки аз ҳудуди ҷамоати деҳоти Машъал мегузарад боздид намуда бо сифати корҳои иҷрошуда аз наздик шинос гардид. Дар солҳои охир бо дастгирии сиёсати созандаву бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза касб намуда, бахсус дар арафаи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду аз навсозии иншоати иҷтимоӣ, роҳҳо ва дигар инфрасохтор бо суръати баланд идома дорад. дар ноҳияи Вахш низ сокинону соҳибкорони ватандӯст бо дарки масъулияти баланди шаҳрвандӣ дар ин иқдомҳои созанда саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. тавре иттилоъ дода шуд, дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббус ва саҳмгузории соҳибкори ватандӯсти ноҳия Муҳибуллоҳ Ҳабибов, инчунин бо иштироки фаъоли сокинони маҳал роҳи аҳамияти маҳаллидоштаи Вахш Данғара дар масофаи 13 километр пурра ва бо риояи талаботи техникиву сохтмонӣ асфалтпӯш карда шуд. барои анҷоми босифати корҳои роҳсозӣ техникаву таҷҳизоти зарурӣ сафарбар гардида тамоми марҳилаҳои кор мутобиқ ба меъёрҳои муқаррар гардида амалӣ шуданд. ҳамзамон дар доираи ҳамин корҳои ободонӣ беш аз 2 километр роҳи мошингарди деҳаи Меҳробод низ пурра мунфаш гардида имрӯз барои сокинон, ронандагон ва ҳамаи истифодабарандагони роҳ шароити мусоид ва бехатари ҳаракатро фароҳам овардааст. ба гуфтаи сокинон солҳои зиёд чунин мушкилоти роҳ вуҷуд дошт ва акнун бо дастгирии соҳибкорони ватандӯст ва ҳамбастагии аҳолӣ ин масъала ҳалли худро пайдо намуд. таъкид гардид ки мунфарш намудани ин роҳ барои рушди инфраструктури нақлиётии ноҳия аҳамияти калон дошта, ба таъмини ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт, коҳиш ёфтани хароҷоти нақлиётӣ, беҳтар гардидани хизматрасонии мусофиркашонӣ, осон шудани интиқоли маҳсулоти кишоварзӣ ба бозорҳои истеъмолӣ ва баланд гардидани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ мусоидат мекунад. инчунин роҳҳои навбудён имконият фароҳам меоранд ки фаъолияти соҳибкорону кишоварзон боз ҳам густариш ёфта, равуои сокинон дар тамоми фаслҳои сол осон гардад. раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид зимни суҳбат бо соҳибкори ватандӯст Муҳибуллоҳ Ҳабибов, фаъолон ва сокинони ҷамоати деҳоти Машъал барои чунин иқдоми нек изҳори қаноатмандӣ намуда, саҳми онҳоро дар рушди инфрасохтори маҳаллӣ ва ободии диёр намунаи барҷастаи ватандӯстӣ, масъулиятшиносӣ ва ҳамбастагии ҷомеа арзёбӣ кард. қайд карда шуд ки имрӯз маҳз ҳамкории судманди давлат, соҳибкорон ва аҳолӣ заминаи устувори рушди маҳалҳоро фароҳам овардааст. ҳар иқдоми созандае ки бо иштироки фаъоли мардум амалӣ мегардад, барои баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинон ва рушди устувори минтақаҳо аҳамияти бузург дорад. масъулин таъкид намуд ки дар арафаи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми соҳибкорони ватандӯст ва сокинони фаъол дар татбиқи корҳои ободониву созандагӣ шоистаи таҳсин буда, метавонад барои дигар соҳибкорону фаъолони ҷомеа намунаи ибрат гардад. зеро маҳз бо чунин ташаббусҳои ватандӯстона симои деҳаву маҳаллаҳо тағйир ёфта, сатҳи зиндагии мардум боз ҳам беҳтар гардад. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати Машъал як чанд корҳои ободонӣ ба анҷом расонида, яъне ки мисол 46 иншооте ки то ҳозир 100% иҷро шуда ба истифода дода шудага, 8 иншооти дигар бошад 80-95% иҷро шудага. дар ҷамоати деҳоти Машъал асосан роҳҳое ки асфалтпӯш аз ҷамоати Машъал то маркази ноҳия бо масофаи 13 километр асфалтпӯш шуда дар ҳудуди ҷамоат бошад. дар деҳоти Меҳробод 2 километри дига ба анҷом расонида, то ҳол бо 2 километри дига иқдом дорем ки асфалтпӯша то истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистона ба анҷом расонем. роҳбарияти вилояти Хатлон ба ҳамаи ташаббускорон барои ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, саҳмгузорӣ дар ободии диёр ва дастгирии сиёсати созандаи давлату ҳукумат бори дигар изҳори сипос намуда, иброз дошт ки ободиву созандагӣ аз арзишҳои муҳими миллӣ ба шумор рафта, ҳамеша дар суннату фарҳанги мардуми тоҷик ҷойгоҳи хос дорад. зикр гардид ки иқдомҳои анҷомёфта бори дигар шаҳодат медиҳанд ки сокинони ноҳияи Вахш дар баробари истифода аз дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумат худ низ барои пешрафти
маҳаллӣ зист, рушди инфраструктур ва беҳтар намудани шароити зиндагии ҷомеа саҳми назаррас мегузоранд. ободии ҳар як кӯча, ҳар як маҳалла ва ҳар як деҳа маҳз аз масъулиятшиносӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва иштироки фаъоли сокинони он сарчашма мегирад. имрӯз ҳамбастагӣ, якдилӣ ва рӯҳияи баланди ватандӯстии сокинони ҷамоати машъали ноҳияи вахш ба намунаи равшани корҳои ободию созандагӣ мубаддал гардида, собит месозад ки бо заҳмати муштарак ва ҳисси баланди масъулияти шаҳрвандӣ метавон ба рушди маҳал, беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум ва пешрафти ватани азиз саҳми арзанда гузошт. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи вахш, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид аз ҷараёни корҳои сохтмони муассисаи томактабӣ дар деҳаи меҳрободи ҷамоати деҳоти Машъал дидан намуда, бо рафти корҳои сохтмонӣ ва сатҳи иҷрои корҳои бунёдӣ шинос гардид. тавре иттилоъ дода шуд, иншоати мазкур бо ташаббус ва маблағгузории соҳибкори маҳаллӣ Муҳибуллоҳ Ҳабибов бо арзиши умумии 2 миллион сомонӣ бунёд гардида истодааст. сохтмони муассиса бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбия барои кӯдакони синни томактабӣ ва татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат дар самти рушди соҳаи маориф роҳандозӣ шудааст. иттилоъ дода шуд ки бинои муассисаи томактабӣ аз 2 ошёна иборат буда, тибқи лоиҳа барои фарогирии беш аз 150 нафар кӯдак пешбинӣ гардидааст. дар иншоот утоқҳои машғулият, ҳуҷраҳои хоб, толори баргузории чорабиниҳо, ошхона, ҳуҷраҳои тиббӣ ва дигар утоқҳои ёрирасон мутобиқ ба талаботи муосири соҳа сохта мешаванд. ҳамчунин дар гирду атрофи муассиса майдончаҳои бозии кӯдакон, минтақаҳои сабз ва дигар иншооти ёрирасон бунёд мегарданд ки барои истироҳат ва рушди ҷисмонию зеҳнии кӯдакон шароити мусоид фароҳам хоҳанд овард. зимни шиносоӣ иттилоъ доданд ки корҳои бунёдӣ тибқи нақшаи тасдиқгардида идома дошта, дар ҳамаи марҳилаҳо ба сифати сохтмон истифодаи масолиҳи ҷавобгӯ ба меъёрҳои давлатӣ ва риояи талаботи муҳандисию техникӣ диққати аввалиндараҷа дода мешавад. таъкид гардид ки баъди мавриди истифода қарор гирифтани ин муассисаи томактабӣ барои таълиму тарбия, нигоҳубин ва рушди ҳамаҷонибаи кӯдакон тамоми шароити муосир муҳайё гардида, волидон низ имкон пайдо мекунанд фарзандони худро дар муҳити солиму бехатар ба таҳсилоти томактабӣ фаро гиранд. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни боздид аз рафти корҳои сохтмонӣ ба сифати иҷрои корҳои бунёдӣ, риояи стандартҳои сохтмонӣ ва муҳлатҳои муайянгардидаи лоиҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ба масъулони сохтмон ва ташаббускорон ҷиҳати таъмини сифати баланд, истифодаи масолиҳи босифат, риояи талаботи бехатарӣ ва дар муҳлати муқаррар гардида ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ тавсияу дастурҳои мушаххас дод. тибқи иттилои масъулин, муассисаи томактабии нав дар арафаи таҷлил аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба истифода дода мешавад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин иншооти иҷтимоӣ, беш аз 150 нафар кӯдак ба таҳсилоти томактабӣ фаро гирифта шуда, барои онҳо шароити ҷавобгӯ ба талаботи замон, муҳити мусоиди таълиму тарбия ва имкониятҳои беҳтар барои рушди зеҳнию ҷисмонӣ муҳайё хоҳад гардид. дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи вахш, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид аз ҷараёни сохтмони муассисаи томактабӣ дар ҷамоати шаҳраки вахш боздид намуд. тавре иттилоъ дода шуд, муассисаи мазкур бо ташаббус ва маблағгузории соҳибкори ватандӯст Файзиддин Маҳмадализода бунёд гардида, арзиши умумии лоиҳа 3 миллион сомониро ташкил медиҳад. бино аз 2 ошёна иборат буда, барои 250 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст. айни замон корҳои сохтмонӣ бо суръати хуб идома дошта, дар бунёди иншоот талаботи меъморӣ ва сохтмонии муосир риоя карда мешавад. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани муассиса барои кӯдакон шароити мусоиди таълиму тарбия, нигоҳубин ва рушди қобилиятҳои зеҳниву ҷисмонӣ фароҳам хоҳад шуд. зимни боздид раиси вилоят бо рафти корҳои сохтмонӣ шинос шуда, ба сифати корҳои иҷрошаванда ва дар муҳлати муайяншуда анҷом додани онҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуд. таъкид гардид ки рушди муассисаҳои томактабӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб меравад. бунёди чунин муассисаҳо барои зиёд гардидани фарогирии кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ ва беҳтар шудани сатҳи хизматрасонии соҳаи маориф мусоидат мекунад. ин муассисаи томактабӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шуда, баъди мавриди истифода қарор гирифтан барои 250 нафар кӯдак шароити муосири таълиму тарбия фароҳам хоҳад шуд. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи вахш, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид
با رفت کارهای ساختمان ورزشگاه مرکزی ناحیه که در حدود جماعت شهرک وخش بنیاد گردیده ایستاده است شناس شد. طور مسئولین ساحه اطلاع دادند انشاءات مذکور با مبلغ گذاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه وخش و سهامگذاری صاحبکاران وطندوست ساخته شده ارزش عمومی لایحه زیاده از 8 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهد. موافق تر ورزشگاه دارای 7000 جای نشست بوده بعد مورد استفاده قرار گرفتن برای برگزاری مسابقه‌های سطح جمهوری و منطقوی، چاره‌بینی‌های عمومی و رشد ساحه تربیت جسمانی و ورزش در ناحیه شرایط مساوی فراهم خواهد آورد. با مسئولین جهت انجام با صفت و سریوقتی کارهای ساختمانی، استفاده مسئله جوابگو با استانداردهای معاصر و مهیا نمودن تمام اینفراستراکچور ضروری برای مشق و تمرین ورزشکاران و برگزاری مسابقه‌ها دستور داده شد. تاکید گردید که بنیاد ورزشگاه مرکزی ناحیه وخش در دایره کارهای آبادانی و سازندگی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی عملی گردیده برای رشد و عمومیت ورزش، ترغیب طرز حیات سالم، جلب نوجوانان و جوانان با مشغولیت‌های ورزشی و تربیت ورزشکاران بالای قد زمینه استوار فراهم می‌سازد. رهبریت ولایت سهم مقامات محلی و صاحبکاران وطندوست را در بنیاد چنین انشاءات مهم اجتماعی ارزشمند ارزیابی نموده ابراز داشت که همکاری ثمرناک دولت و بخش خصوصی در تطبیق لایحه‌های سازنده برای رشد اینفراستراکچور ناحیه، بهتر گردیدن شرایط زندگی ساکنان و تحکیم اقتدار اجتماعی و اقتصادی اهمیت کلان دارد. با مورد استفاده قرار گرفتن این انشاءات ورزشی، ساکنان ناحیه وخش بخصوص جوانان صاحب مکان زمانوی برای مشق و تمرین، برگزاری مسابقه‌های گوناگون ورزشی و رشد استعدادهای نو خواهند گردید.